додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе имрӯз дар як мурофиаи худ аризаи як номзади ҳизби халқи демократии тоҷикистонро аз ҳавзаи интихоботии рақами 44 ноҳияи Сино баррасӣ кард ва Давлат Ҳабибов иддао дорад ки дар комиссияи ҳавзавии рақами 44 ноҳияи Синои пойтахт натиҷаҳои интихоботро тақаллуб карданд ва дар он ҷо се номзаде ки овози бештар гирифта буданд, яке аз онҳо ҳамин Давлат Ҳабибов буд ва мегӯяд ки дар он ҷо як нафар вакил овозашро гӯё ба нафари дигар додааст ва ӯ бо бештар аз 51% ҳоло вакил таъин шудааст, вале мегӯяд ки он замон ба ӯ ваъда дода буданд ки интихоботи такрорӣ баъд аз 2 ҳафта баргузор мешавад, вале баъдан ба ӯ гуфтанд ки аллакай вакил таъин шудаву ҳеҷ кори дигар карда намешавад. далелое ки ино гуфтанд ҳозир шифоӣ ҳастанд. Бояд мо дар ҳалнома бибинем ки чӣ нависта ҳаст ва ба кадом асос онҳо пайваст карда. агар мо бибинем пайвасти муҳлат гузарондан, нисбати гузарондани муҳлат мо ҳам маълумоте дорем ки дар муҳлати даркорӣ муроҷиат карда ҳастем. дар ин ҳавза 6 нафар барои ворид шудан ба маҷлиси шаҳри Душанбе вориди рақобат шуда буданд. ҳама нафарое ки дар интихобот иштирок карданд бисёр нафарои пурнуфуз ба қувват буданд ва қисми зиёди он худпешбар буданд, яъне ки бовари ҳам аз худ доштанд, ҳам аз дастгирии мардуми маҳал доштанд ва аз имкониятоне ки дар оянда тавонанд ба хизмати мардуми маҳал корҳо пеш баранд. Садриддин Сафаров, намояндаи ваколатдори раиси комиссияи интихобот дар ҳавзаи рақами 44 дар ноҳияи Сино Холназарова дар мурофиаи додгоҳӣ гуфт, иддаои Давлат Ҳабибов асос надорад. Вай ҳамчунин таъкид кард ки ҳеҷ гоҳ ба Ҳабибов дар мавриди баргузории интихоботи такрорӣ ваъда надоданд. Интихоботи парлумонӣ ва маҷлисҳои маҳаллӣ дар Тоҷикистон 1 марти соли ҷорӣ баргузор шуд ва дар ин интихобот аксари курсиҳоро дар парлумон ва маҷлисҳои маҳаллӣ намояндагони ҳизби ҳокими халқи демократӣ соҳиб шуданд.